ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Дом Тиҷҷе Нуиман Шаҳро. Айни замон қарор дорем дар моҳи нав. Тамошобинони гиромӣ, аз ин тараф новостройкаи Профсоюз мешавад, болотар равем цирк, дар ин ҷо худи Профсоюз, болотар равем автовокзал мешавад, дар ин ҷо бозорчаи Баҳор ва дар ин ҷо бозорчаи 32 микрорайон. Дӯстони азиз, хонаи имрӯзамон дар кӯчаи моҳи нав ҷойгир аст. ҳамин минтақада марҳамат, бисёри бад гап намезанем, рафтем. дӯстони азиз, дар ин ҷо раҳи калон мебошад мағозаи Юсуфҷон ва худи бинои истиқоматӣ. открытый лестница мебошад, аз 5 ошона иборат. хонаи имрӯзамон дар якум ошона ҷойгир аст, ман ҳамин дараш мебошад. марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ якхонага бо масоҳати 28 метри квадратӣ дар якум ошонаи бинои советӣ. худи бино аз 5 ошона иборат мебошад. навормона ҳатман то охира тамошо кунед. баъди сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. марҳамат, шурӯъ мекунем. дар ин ҷо коридор, ошхона, ҳоҷатхона ва ҳаммом, як ҳуҷраи истиқоматӣ, дар он ҷо балкон аст ва дар таги балкон боз дари таххона, яъне подвал мебошад. дӯстони азиз, дар ин ҷо прихожая. фишори об баланд аст. бо барқ ва об умуман мушкиле нест. дӯстони азиз, ва ин ҷо ҳуҷраи истиқоматӣ. хотир расон мекунем ки хона бо тамоми чизу чорааш фурӯхта мешавад аз беғарзи мошини анҷумашӯӣ. хона чӣ хеле ки мебинед таъмир дорад. дар ин ҷо балкон аст. трезор решетка доранд, яъне панҷара. дӯстони азиз, ва дар ин ҷо дари таххона ва ин ҷо таххона мебошад. нархи хона бошад 247 000 сомонӣ. доллар ва рубл дар рӯи экран, рақамҳои соҳиби хонаам дар рӯи экран, рақамҳое ки охирашон 0944 мебошанд. ватсап доранд. аз номи канали Дом Тиҷҷе барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед, ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. хона срочна фурӯшӣ мебошад. хона ҷойгир аст дар кӯчаи моҳи нав байни Якачинору Профсоюз. ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикии хона ҳаст. якчанд мактабҳову садикҳову бозорчаҳову дигар ҳамашон дар назди хона ҳастанд. дӯстони азиз, макони бениҳоят хуб мебошад, минтақаи беҳтарин ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 907 1455 15 дар ватсап ё ин ки мо муроҷиат кунед. то боздид, барори кор. худо нигаҳбон.